Зани резинӣ гирифтан чӣ ҳукм дорад? Яъне ҳамхоба шудан ва шаҳватронӣ кардан бо лухтаке, ки ба мисли шакли инсон сохта шудааст, махсус барои шаҳватронӣ, бо чунин лухтакҳо ҳамхоба шудану. Бисмиллаҳ, валҳамдулиллаҳ, вассалату вассаламу ала расулиллаҳи, аммо баъд. Албатта ки шаҳватронӣ кардан бо чунин лухтакҳо ҳаром ва ноҷоиз аст. Аллоҳи рабулоламин дар чанд ҷои Қуръон ба ҳифзи шармгоҳ амр мекунад, амр мекунад бандаҳоша, ки шармгоҳшона ҳифозат бикунанд. Аз ҷумла дар сураи Муъминун Аллоҳи рабулоламин мефармояд: والذين هم لفروجهم حافظون. Ва ӯ касое ки шармгоҳшона аз зино ва аз корҳои ҳаром ҳифозат мекунанд, нигоҳ медоранд. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Магар аз ҳамсару канизонашон, яъне фақат шаҳватронӣ бо ҳамсару канизонашон мекунанд, ба ғайр аз ҳамсару канизонашон масалан шаҳватронӣ намекунанд ва шармгоҳшона ҳифозат мекунанд. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Ҳар касе ки, пас ҳар касе ки ғайр аз ҳамсару канизаш бо касе дигар, бо чизи дигар агар шаҳватронӣ бикуна, ҳамхобагӣ куна, пас аз ҷумлаи таҷовузкорон аст, яъне аз ҷумлаи касоне ҳастанд, ки ҳудуди Парвардигорро таҷовуз кардаанд, яъне муртакиби гуноҳи кабира мешаванд инҳо. Пас аз ин оят фаҳмида мешавад, ки шаҳватронӣ кардан, ҳамхобагӣ кардан, ғаризаи ҷинсиро баровардан танҳо бо ҳамсар ва каниз ҷоиз ва ҳалол аст ва ба ғайр аз каниз ва ба ғайр аз ҳамсари ҳалолии худ бо каси дигар, бо чизи дигар шаҳватронӣ кардану ғаризаи ҷинсии худро баровардан ҳаром ва ноҷоиз аст. Ва дигар ин ки чунин лухтакҳо муҷассама аст ва муҷассама доштан ё муҷассама тайёр кардан дар шариат ҳаром ва ноҷоиз аст. Аз чӣ тавре ки дар ривояти Бухориву Муслим омадааст, ки ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам мефармоянд: «Дар он хонае ки саг ё сурат бошад, малоикаи раҳмат дохил намешавад». Ба ҳамин хотир, бародаро ва касое ки масалан зеҳнотун фосид шудааст, дар зеҳнатун олуда шидааст, ки мехоҳед ҳамин хеле занҳои резинӣ бигиреву, яъне аз проблемаи ҳамсар дуртар, масалан мехоҳед, ки бо занҳои резинӣ ҳамхобагиш кунед, ин фикри фосида аз зеҳнотун буроре, дур кунед аз зеҳнотун ин фикри фосида. Аз Аллоҳ битарсед ва ҳаргиз ин хел корҳоро накунед, ки масалан муртакиби гуноҳ мешавед ва оқибат ин нуҳусати гуноҳ як балои бузурга бар сари шумо мебиёрад. Шумо ҳаргиз аз издивоҷ кардан ва ба роҳи ҳалол ҳамхобагӣ кардан, шумо аз ин роҳ натарсед. Шумо натарсед, ки ман ин зана гирифтам, аз куҷо мехӯронум, аз ҷо мепӯшонам. Мо дар шиками модар будем, Аллоҳи рабулоламин бар мо ризқ дод. Пас чӣ гуна аст, вақте ки дар ин дунёи рӯшан, дар ин дунёи васеъ вақте ки мо омадем, чӣ гуна моро Худованд беризқ мемонад? Ман фикр мекунам, и ҷавонои имрӯз, ҳамун касое ки чунин фикр мекунанд, фикрҳошон фосид шудааст. Вақте ки масалан ами наворҳои фаҳшоро мебинанд, мебинанд, ки мардуми ғарб ба ҳамин хел лухтакҳо ҳамхобагӣ мекунану масалан шаҳватронӣ мекунанд, ин ҷавонҳои мусалмон ҳам онҳоро дида, ба онҳо пайравӣ мекунанд. Паноҳ ба Худованд.